20 августи соли 2023 раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои анҷом додани сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Мардумии Чин сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Пекин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси комиссияи Маҷлиси умумии чинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба масъалаҳои маориф, илм, фарҳанг ва тандурустӣ ва дигар шахсони расмӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 21 август дар доираи сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Мардумии Чин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси шаҳри Пекин Ин Юн мулоқот намуданд. Дар оғози суҳбат муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои истиқболу меҳмоннавозии сатҳи баланд миннатдорӣ баён намуданд. таъкид карда шуд, ки муколамаи доимии дӯстона ва боэътимоди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин омили муҳими таҳкимбахши шарикии стратегии ду кишвар маҳсуб ёфта, маҷмӯи санадҳои зимни сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон имзошуда ба рушди ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Чин равона гардидааст. қайд карда шуд, ки ба тавсияи робитаҳои байнипарламентӣ, ки ҷавобгӯи ҳадаф ва принсипҳои шарикии стратегӣ мебошад, таваҷҷӯҳи доимӣ дода мешавад. ҷонибҳо ба густариши ҳамкориҳо дар сатҳи пойтахтҳо аз рӯи самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ҳавасмандӣ зоҳир карданд. аснои мулоқот оид ба тавсияи ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ, ҷалби сармоя ба бахшҳои истеҳсолӣ ва рушди сайёҳӣ, тақвияти робитаҳо дар соҳаҳои маориф, илму техника ва тандурустӣ табодули назар карда шуд. Душанбе бародаршаҳри шаҳрҳои Урумчӣ, Сиамен, Чиндао, Хайнан ва шарики шаҳри Ченду ба ҳисоб рафта, ҷиҳати таҳкими муносибатҳои бародаршаҳрӣ, робитаҳои дӯстона ва ҳамсоягии неки Тоҷикистону Чин чораҳои мушаххас андешида мешавад. ҳамчунин изҳори боварӣ карда шуд, ки тақвияти минбаъдаи ҳамкорӣ бо шаҳри Пекин барои боз ҳам густариш ёфтани муносибатҳои мутақобилаи байни пойтахтҳо, тавсия ва таҳкими робитаҳои иқтисодию фарҳангӣ такони тоза мебахшад. дар ҳошияи мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси шаҳри Пекин Ин Юн байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбеи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маъмурияти шаҳри Пекини Ҷумҳурии Мардумии Чин ёддошти тафоҳум оид ба дӯстӣ ва ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. 21 август дар доираи сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Мардумии Чин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси кумитаи доимии Маҷлиси умумии чинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардумии Чин Чжао Летцзи мулоқот анҷом доданд. дар оғози мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои даъват ва меҳмоннавозии миннатдорӣ баён намуда, ба муносибати интихоб гардидан ба мансаби раиси кумитаи доимии Маҷлиси умумии чинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардумии Чин Чжао Летцзиро таҳният гуфтанд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд, ки робитаҳои байнидавлатии сифатан нав, ки бо талошҳои муштараки сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин устувор гардидаанд ва ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Чин ба принсипҳои ҳусни ҳамҷаворӣ, ҳамдастӣ, эҳтиром ва эътимод ба якдигар асос ёфтаанд. дар ин зимн ҷонибҳо ибрози назар намуданд, ки робитаҳои байнипарламентӣ ба сифати василаи муҳими маҷмӯи муносибатҳои мутақобилаи Тоҷикистону Чин барои таҳкими минбаъдаи шарикии стратегӣ ва дӯстӣ байни мардуми ду кишвар мусоидат менамояд. тӯли беш аз 30 соли гузашта муносибатҳои Тоҷикистон ва Чин бо такя ба эътимоду боварии ҳамдигарӣ ба сатҳи рушди босуръат ва баландтарини худ дар тӯли таърих ноил гардиданд, ки дар арсаи муносибатҳои байналмилалӣ падидаи нодир аст. ҳамчунин дар ин давра оид ба масъалаҳои мавриди манфиати тарафҳо ва ҳамкорӣ дар арсаҳои гуногун густариш ёфта, натиҷаҳои пурсамари амалҳои муштарак дар доираи ташаббуси як камарбанд якроҳ дастрас мегарданд.
заминаи назарраси ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба бо чин фарогири ҳамаи самтҳои ҳамкорӣ буда ҷиҳати тавсеяи робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва ҳарбию техникӣ мусоидат менамояд. аснои мулоқот аз татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавасмандӣ зоҳир гардида, тавсеяи ҳамкориҳо дар соҳаҳои нақлиёт, энергетика, саноат, илму маъриф, тандурустӣ, мудофиа ва амният зарур шуморида шуд. дар рафти музокирот зимни баррасии масъалаҳои ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмону ташкилотҳои байналмилалию минтақавӣ ҷонибҳо ба масъалаи муборизаи дастҷамъонаи кишварҳо бар зидди терроризм ва экстремизм, сепаратизм, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар таҳдидҳои амниятӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. изҳори боварӣ карда шуд ки созишнома оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Умумичинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин баҳри амиқтар намудани муносибатҳои наздики боэътимоди ду кишвар ва фароҳам овардани шароити зарурии ҳуқуқӣ ҷиҳати рушди робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва дигар самтҳои ҳамкорӣ мусоидат менамояд. дар анҷоми мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз раиси Кумитаи доимии Маҷлиси Умумичинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин Чжао Летцзи даъват ба амал оварданд, ки дар вақти барояшон мусоид ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оваранд. даъват бо хушнудӣ қабул гардид. дар идома байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Умумичинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин созишнома оид ба ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. сипас дар ҳузури раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Кумитаи доимии Маҷлиси Умумичинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин Чжао Летцзи санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. 21 август дар доираи сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Мардуми Чин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар майдони Тянъанмени шаҳри Пекин бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанг, маданият ва гиромидошти қаҳрамонони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин дар назди ёдгории қаҳрамонони халқӣ гулчанбар гузоштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро муовини раиси комиссияи Маҷлиси Умумичинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардуми Чин оид ба масъалаҳои маориф, илм, фарҳанг ва тандурустӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ карданд. 21 август инчунин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз осорхонаи таърихи ҳизби коммунистии Чин боздид ба амал оварданд. осорхонаи мазкур аз соли 2021 ба фаъолият оғоз намуда дар он беш аз 2500 акс, 3500 ҳуҷҷату санади таърихӣ ва дигар нигораҳо ба маърази тамошо гузошта шудааст. осорхонаи таърихи ҳизби коммунистии Чин ҳудуди беш аз 147 000 метри мураббаъро ишғол карда намоишгоҳи калонтарин ва муҳими миллии Чин ба ҳисоб меравад. 21 август дар идомаи сафари расмӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ноҳияи Хайдиени шаҳри Пекин ташриф оварда аз маркази намоишиву санҷишии шаҳри ҳушманд боздид намуданд. зимни боздид иттилоъ дода шуд ки ғояи шаҳри ҳушманд аз равандҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта барои мӯътадилгардонии кори низоми нақлиётӣ, истифодаи самарабахши захираҳои энергетикӣ, содагардонии равандҳои идоракунӣ, баланд бардоштани сатҳи бехатарӣ, иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти шаҳр, беҳбуди муҳити созгор ва сатҳи зиндагӣ ба кор бурда мешавад. имрӯз ҷумҳурии мардуми Чин бо истифода аз технологияҳои пешрафтаи мониторинг, коркарди маълумотҳои калон ва зеҳни сунъӣ дар самти осон кардани идоракунии шаҳрҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ дар пешбурди ташаббусҳо оид ба шаҳрҳои ҳушманд мавқеи пешсафиро дар ҷаҳон касб кардааст. 22 август дар идомаи сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Мардуми Чин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо муовини раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин Хан Чжен мулоқот намуданд. дар ҷараёни мулоқот вазъ ва дурнамои рушди муносибатҳои дуҷонибаи ду кишвар инчунин масъалаҳои мубрами минтақавӣ ва байналмилалӣ баррасӣ гардиданд.
муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷониби Чин барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ изҳори сипос карда, Хан Чженро ба муносибати ба мақоми баланди муовини раиси ҷумҳурии мардумии Чин интихоб гардиданашон таҳният гуфтанд. таъкид гардид, ки муносибат бо ҷумҳурии мардумии Чин аз афзалияти сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, Чин барои Тоҷикистон шарики боэътимоди стратегӣ дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Ҷонибҳо ба натиҷаҳои сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии мардумии Чин баҳои баланд дода, муҳимияти рушди минбаъдаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистону Чин, аз ҷумла татбиқи саривақтии созишномаҳои қаблан ба даст омадаи байни роҳбарони ду давлатро таъкид намуданд. дар ин замина аз робитаи зич ва ҳамкории судманди Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Умумии Чинии намояндагони халқии Ҷумҳурии Мардумии Чин, инчунин фаъолияти самарабахши гурӯҳҳои дӯстии Тоҷикистону Чин изҳори қаноатмандӣ карда шуд. Зикр гардид, ки Тоҷикистон ташаббуси стратегии Чин як камарбанд як роҳро пуштибонӣ карда, дар доираи он ба густариши ҳамкории мутақобилан судманд, ки ба манфиатҳои аслии ду кишвар ва мардуми бо ҳам дӯсти онҳо равона гардидааст, назари нек дорад. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо дар марҳилаи ба модели саноатию аграрии рушд рӯ овардани ҷумҳурии Тоҷикистон, баландбардоштани нерӯи инноватсионии истеҳсолот дар ҳамаи бахшҳои иқтисодиёти Тоҷикистон ва амалигардонии лоиҳаҳои муҳими инфраструктуриро бо истифода аз технологияҳои илмию индустриалии Чин мувофиқи мақсад ҳисобиданд. Афзоиши бемайлони сармоягузории Чин дар Тоҷикистон, бахусус дар бахшҳои муҳими иқтисоди миллӣ, аз қабили саноати кӯҳӣ, энергетика, нақлиёт ва кишоварзӣ бо қаноатмандӣ зикр гардида, ҳамчунин ҷонибҳо оид ба зиёд кардани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба Чин, тақвияти иштироки соҳибкории Чин дар фаъолияти минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон, татбиқи лоиҳаҳои энергетикӣ, роҳу нақлиёт, обёрӣ ва беҳдошти замин, тавсеяи долонҳои транзитӣ табодули андеша карданд. дар рафти вохӯрӣ ҳамчунин масъалаҳои фарҳангию гуманитарӣ, зиёд кардани миқдори бурсия ва стипендияҳои ҳукумати ҷумҳурии мардумии Чин ва ҷалби сармоя барои инфраструктури сайёҳии Тоҷикистон баррасӣ гардид. ҷонибҳо бо назардошти вазъи мураккаби ҷаҳон ва таҷдиду хатарҳои фаромиллӣ, бахусус вазъияти ноорому ташвишовари Афғонистон, масъалаи таҳкими ҳамкории дуҷониба дар бахши амният, пурзур кардани талошҳои муштарак ҷиҳати мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи нашъаовар ва дигар зуҳуроти ҷинояткории муташаккили фаромарзиро зарур шумориданд. дар анҷоми мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, муовини раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин Хан Чженро ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карданд, ки он бо самимияту хушнудӣ қабул гардид. 22 август дар ҳошияи сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Мардумии Чин, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо аъзои бюрои сиёсии Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Чин, ноиби сарвазири Шӯрои Давлатии Ҷумҳурии Мардумии Чин Хе Лифен мулоқот намуданд. дар оғози суҳбат муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷониби Чин барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ва фароҳамсозии имконияти мусоид бо мақсади баррасии масоили ҳамкории ду кишвар изҳори сипос намуданд. таъкид гардид, ки муносибатҳо бо Ҷумҳурии Мардумии Чин дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон мавқеи афзалиятнок дорад. дар даврони ба роҳ мондани робитаи дипломатии Тоҷикистону Чин дар тамоми соҳаҳои ҳамкории дуҷониба ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, сатҳи муносибатҳо аз ташкили робитаҳои муқаррарии дуҷониба то барқарории шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ расидаанд. бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки байни Тоҷикистону Чин муносибатҳои дӯстии самимӣ, ҳамсоягии нек, эътимоди амиқ ва дастгирии тарафайн ба вуҷуд омада, дар заминаи мусоиди ҳуқуқӣ фароҳам гардида рушд меёбанд. дар ҷанбаи сиёсӣ низ муносибатҳои байни ҳамдигарии ду кишвар ба муштаракот ва наздикии мавқеи ду давлат дар масъалаҳои рӯзномаи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ такя мекунад. ҷонибҳо ба муколамаи доимии байнидавлатӣ созанда дар сатҳи олӣ ва баланд саҳми бузурги роҳбарони ду давлат дар таъмини рушди устувори ҳамкориҳои дуҷониба баҳои баланд дода изҳори боварӣ намуданд, ки натиҷаҳои сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Мардумии Чин, ки моҳи майи соли ҷорӣ сурат гирифт,
ба пешрафти минбаъдаи ҷанбаҳои гуногуни муносибатҳои Тоҷикистону Чин ҳамаҷониба мусоидат хоҳанд кард. Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз тавсияи мунтазами робитаҳои байни парламентии Тоҷикистону Чин дар сатҳи дуҷониба ва ҳам дар доираи созмонҳои байналмилалӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. аз татбиқи барномаҳо ва лоиҳаҳои муҳими иҷтимоию иқтисодии дуҷониба дар Тоҷикистон ва кӯмакҳои башардӯстонаи то ин замон расонидаи Чин миннатдорӣ баён карда шуд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо масъалаҳои ҳамкории кишварҳо дар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн аз ҷумла дар қолаби Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва дигар созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои рушди ҳамкории тиҷоратию иқтисодии Тоҷикистону Чин, афзоиши ҳаҷми гардиши мол, савдо, ҷалби сармояи бахши соҳибкории Чин ба иқтисоди Тоҷикистон, татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар бахшҳои нақлиёт, энергетика, саноат, коркарди захираҳои маъдан, кишоварзӣ, дорусозиро ки ба ташаккули занҷираи истеҳсолӣ ва таъсиси ҷойҳои кории нав дар Тоҷикистон мусоидат менамояд, муҳокима намуданд. ҷалби сармоя ва технологияи муосири Чин дар рушди соҳаи энергетика дар Тоҷикистон, суръат бахшидани сохтмони хатти дии лӯлаи гази Туркманистон, Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Чин, ба роҳ мондани таҳқиқотҳои муштараки илмӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва таъсиси корхонаҳои муштарак оид ба парваришу коркарди меваю сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, пахта, ҷуворимакка ва гандум, инчунин ҳамкорӣ дар бахши савдои электронӣ зарур шуморида шуд. дар доираи рушди ташаббуси як камарбанд як роҳ, тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт, тавсияи иқтидори долонҳои транзитӣ ва дар ин робита навсозии нуқтаи назоратию гузаргоҳии Қулма-Қаросу, амалисозии марҳилаи дуюми роҳи мошингарди Душанбе-Қулма ва зиёд намудани хатсайрҳои ҳавоӣ байни ду кишвар муҳим арзёбӣ гардиданд. ҷонибҳо зимни мулоқот бо таваҷҷӯҳ ба афзалияти рушди ҳамкории илмию техникӣ, инноватсия ва технологияҳои баланд, масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ ҷиҳати таъсиси заминаҳои истеҳсолӣ дар асоси технологияи сабз, аз ҷумла ба роҳ мондани истеҳсоли нақлиёти барқӣ, панелҳои офтобӣ ва шабакаҳои барқии ҳушманд дар Тоҷикистонро муҳокима намуданд. дар анҷоми мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз аъзои бюрои сиёсии Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Чин, ноиби сарвазири Шӯрои Давлатии Ҷумҳурии Мардумии Чин Хе Лифен даъват ба амал оварданд, ки дар вақти барояшон мусоид ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оваранд. даъват бо хушнудӣ қабул гардид.